салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст анами намуд корҷункаҳое ки ина дар хонаи худам ҳастай ё оригиналай 2000 сомона духтаро. ҳозир ҳамира уже ко 4 сорт 5 сорт ҳастай бозорда ман ҳар рӯз ростига мебинам навор намекунам ба хотир ки махулум намешавад слишком безеб. ана ҳозир заказ кудаген овараган оригинал бовар кунӣ ягон фарқият надорад. ҳозир биромадаги бозорда хеле пустошон безеба ини кожаошон ёшон безеба мехошон ин беҳади бадхушрӯ гӯё ки якум сорт небошад дуюм сорт ҳастай. нархиш духтаро 500 сомонӣ, нархи хеле арзон. хичам хушрӯи бад маҳқушидна тигр ина и дырнашам чапаги ростаги пушондага ина сиёҳ ихе метонем пушем бо метонем ихе пушем. ҳозир яче хеле монда таше хеле дӯстаро карачим. ина духтаро касе хоҳишмандай марҳамат айду то 5 XL размер дорем. доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия ҳам дохили Тоҷикистон. ина конкретни харидоро марҳамат нависен капшон доранд духтаро. салом дӯсти азиз, мехоҳӣ дар ширкати бонуфузтарини Корея дар хона нишаста тариқи телефон кор ва фаъолият намоӣ? пас ширкати Атоми маҳз барои шумост. дар ин ширкат шумо аз маҳсулоти сифати аввалиндараҷа истифода мебаред ва музди хуб ба даст меоред. шароити кор бениҳоят осон аст. хариди маҷбурии ҳармоҳа нест. дар 6 моҳ шумо як маротиба ба маблағи 250 сомонӣ харид мекунед. балҳои шумо ҳеҷ гоҳ намесӯзад. шумо аз зинаҳои корӣ намеафтед, фақат ба пеш ҳаракат мекунед. маҳсулотҳои ширкат на танҳо ороишӣ мебошанд, балки дору, витамин ва дигар маҳсулотҳои табобатӣ. аз ҷумла маҳсулотҳо барои табобати бемории диабети қанд, витилиго, псориаз, барои шахсоне ки мехоҳанд вазни худро кам кунанд ё ин ки резиши мӯи худро қатъ кунанд ва ғайраҳо. ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP мебошад, яъне стандарти байналмилалӣ дошта. музди кор бениҳоят баланд аст. барои маълумоти бештар бо мо ба тамос шавед. ина духтаро бартаи хеле айдурнишон чи дидед ира мегири гуфти бе гапо аяк ҳамун 2000 сомона ва 1500 сомона мо ягон фарқият надорад. мехшам оригинали хушрӯак будай безибак нестай хулас. тигришкати ход тигрикати мепушем фринҷои 1500 сомона бори метабавакай баешкати чапанагишкати. ба духтаракони ин намуд норка доштем навор усола ба 4500 сомон ҳамира бо дубликатч омадагай. дубликатчам бад набудай духтаро хушрӯй. нигоҳ кунед ранги сафедам доранд духтаро. нигоҳ кунед размеро 1 2 3 XL нархиш духтаро 300 сомония. нархи донаша оптунгри бояча арзон мекунем. хеле бад нест хушрӯака. касе конкретни харидорай нависен тарз доставкарам прракада ватсада мефаҳмонам ду тарангдора бо саб сафедора. касе конкретни харидорай нависен тарз доставкарам прракада ватсада мефаҳмонам ду тарангдора бо саб сафедора.